дар заминаи дастури супоришҳои бевоситаи президенти мамлакат асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон сокинони деҳаҳои дар натиҷаи офати табиӣ зарардидаи ноҳияи Хӯросон мавриди дастгирию кӯмак қарор гирифтанд. ёдовар мешавем ки тибқи хулосаи комиссияи ҳолатҳои фавқулоддаи ҷумҳуриявӣ дар натиҷаи боришоти пайдарпайи борон ва фаромадани ярч рӯзҳои 14 ва 16 моҳи майи соли равон 244 хоҷагии деҳаҳои Неъматулло Асадулло Хӯросон ва 18 ҳизби ҷамоати деҳоти ба номи Садриддин Айнии ноҳияи Хӯросон зарари калони иқтисодӣ дида, дар натиҷаи ин офати табиӣ 33 хонаҳои истиқоматӣ пурра ва 9 хонаҳои истиқоматии сокинон қисман хароб гашта 181 хоҷагии дигар низ зарар дидааст. аз рӯзҳои нахустини офати табиӣ дар ин мавзеъ ситоди доимамалкунанда оид ба бартарафсозии оқибати офати табиӣ таъсис дода шуда, ҳамарӯза дар деҳоти мазкур корҳои бартарафсозӣ сомон дода мешавад ва зарардидагон мавриди дастгирию кӯмак қарор доранд. роҳҳо, кӯчаву растаҳо, саҳну атрофи хонаҳои истиқоматии сокинон ба таври ҳашари дастҷамона аз ярчу лойқа тоза карда шуд ва мавзеъҳое аз офати табиӣ харобгашта барқарор мегардад. аз кӯмакҳои пайвастаи роҳбарияти ҳукумату мамлакат, мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии вилоят сокинон изҳори сипос намуданд. ба асари офати табиӣ хонаҳои мо пурра зарар дида буданд. имрӯз аз ҷониби ҳукумати ноҳия, ҳукумати вилоят, махсусан аз ҳукумати ҷумҳурӣ, аз тарафи ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмонов ба мо ҳамаи кӯмакҳо расонда шуд. сари вақт бо ҳама чӣ таъмин шудем. аз он ҷумла ина ба мо қитъаҳои замин тақсим карда шуд. худо хоҳа хонаҳоро аз сари нав обод мекунем. мо миннатдории худро ба ҷаноби олӣ президенти ҷумҳурии Тоҷикистон баён мекунем. инак ҳамаи 37 оилаҳое ки дар натиҷаи боришот хонаҳои истиқоматиашонро пурра аз даст доданд, бо қитъаи замин барои сохтмони манзили зист таъмин гаштанд. мавриди зикр аст ки қаблан дар радифи даҳҳо тонна маҳсулоти хӯрока, маводи доруворӣ, лавозимоти зарурӣ ва ашёи рӯзгор сокинони ин мавзеъ ҳамчунин бо масолиҳи сохтмонӣ аз ҷумла 3700 дона шифр, 88 тонна арматур, 750 куба метр тахта, 180 тонн симент дастрасӣ пайдо намуданд. сокинон бо истифода аз беҳтарин мавсими сохтмонӣ метавонанд бо кӯмаки ҳукумату давлат, ки то имрӯз аллакай масолиҳи сохтмонӣ, тахтаву шифр, арматура, симент ва дигар маводҳои лозимаро барои сокинон ҳамчун кӯмак таъмин намудааст, дастрас намуда барои худ хонаҳои зебову муосир бунёд кунанд. шаҳрвандоне ки аз офатҳои табиӣ дар ин деҳа зарар дида буданд, имрӯз кӯмакҳои ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ки аз тарафи пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба зарардидагони офати табиӣ дар деҳаи ҷамоати Садриддин Айнӣ имрӯз ба тамоми шаҳрвандоне ки аз офат зарар дида буданд тақсим карда ба онҳо дастрас карда шуд. ба ҳамаи зарардидагон аз он ҷумла заминои назди ҳавлигӣ бо масолаи сохтмонӣ, тахта, шифр, арматур, симент таъмин карда шуданд. тамоми мардуми деҳа аз ин дастгириҳои пешвои миллат ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон миннатдор ҳастанд. мардум аз он хурсандӣ мекунад ки имрӯз аз таваҷҷӯҳи роҳбарияти олии кишвар ки доимо кӯмакҳои худро ба мардуми осебпазир ва шаҳрвандоне ки дар ин деҳа истиқомат мекарданд ба ҳамаи онҳо кӯмакҳо дастрас карда шуд. тамоми мардуми ин деҳа аз ҳукумати ҷумҳурӣ ва хусус аз пешвои миллат миннатдор ҳастанд. оид ба раванди барқарорсозии хонаҳои истиқоматӣ, пулу роҳҳо, бунёди хонаҳои нави истиқоматӣ дар барномаҳои баъдӣ марҳила ба марҳила иттилоъ хоҳем дод. маъруфи Назрии Искандари Давлат, ахбор аз ноҳияи Хӯросон.